мекунад. Касе зана таъмин намекунад, одами бераҳмай. Касе ба фарзандҳо харид намекунад, ваям одами бераҳмай. Барои ин одам бераҳм ки шуд, Худованд ба ӯ раҳм намекунад. Шумо аз ҷумлаи онҳо нашед. Шумо тамоми вуҷудтона, тамоми ҳаститона дар болои занҳотон ҳавола кунед, ҷонтона барои занҳотон тиед. Ин ислом ай, додари азиз, ин дине ки шуморо таъкид мекунад. Ва ошируҳунна билмаъруф, Худо мега ина шумо бо занҳо зиндагии хуб, зиндагии нек ва ҳамеша нафақаи эшона бояд ки расонед. Шумо нанг дошта бошед, номус дошта бошед, ки вақте зани ту аз хонаи ту бароя рава, хонашон нагӯяд: «Охи, чизе дар хона нест хӯрданӣ, на либосум таъминай, на шиками сер дорем». Мақсад дигар, вақте аз пушти ту шикоят мекунад, ҳамин одами номусдорро мурданаш беҳтар аст. Дар арабҳо як масъала, арабҳоро бубинед, мегӯяд: мард агар дар хона мирад, ӯ номарда. Мард, мега, бояд дар кӯча мирад, мард бояд дар берун ҷона ба ҳақтият, мегӯяд. Мурод яъне берун аз хона бошад, ҳамеша пойбанди машғулият бошад, кор.